Шоми 8 апрели соли равон дар аксар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳри Душанбе борон якбора ба барф мубадал гардид. Барфрезӣ субҳи имрӯз низ идома ёфта. Тибқи маълумоти агентии обу ҳавошиносӣ боришот баъди нисфирӯзӣ қад мегардад. Бо назардошти вазъи ба амал омада, кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба сокинон тавсия медиҳанд ки дар ин рӯзҳо бо эҳтиёт бошанд ва аз сафар ба манотиқи кӯҳӣ худдорӣ намоянд. Нуриддини Қурбон ва аҳли дини Карим гузориш медиҳанд. кормандони агентии обу ҳавошиносии мамлакат якбора ноустувор шудани вазъи обу ҳаво, бориши шиддатноки борон ва ба барф мубадал гаштани онро рӯзи 6 апрели соли равон пешгӯӣ карда буданд. Барфрезии ногаҳонӣ дар бисёре аз шаҳру ноҳияҳои кӯҳии мамлакат аз шоми рӯзи 8 апрел шурӯъ гардида шиддат гирифт ва боришот то нисфи рӯзи имрӯз идома ёфт. Субҳи рӯзи 9 апрели соли равон бориши барф дар пойтахти мамлакат ба қайд гирифта шуда то ҳол идома дорад. Тавре кормандони агентии обу ҳавошиносӣ иттилоъ медиҳанд, шаби 8 ва 9 апрели соли равон воридшавии ҳавои намноки атлантикӣ ва анбӯҳи ҳавои сард ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз самти Аврупои Россия ба воситаи қаламрави Қавқоз ворид гардид ки ин боиси ноустувор гардидани вазъи ҳаво ва бориши барф гардид. таври қаблан хабар дода будем оид ба тағйирёбии боду ҳаво ва боришоти барф ки аз ҷониби агентии обу ҳавошиносӣ пешгӯӣ карда шуда буд барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои табиӣ ки дар ин раванд дар баъзе аз манотиқи кишвар эҳтимолияти рух доданаш хеле баланд мешавад, аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода як қатор чорабиниҳо ба тавсиби расида ҳамонро идома доранд. Бояд зикр намуд ки аз ҳисоби оне ки тамоми шоҳроҳҳои кӯҳӣ онҳо аз тариқи ағбаҳо мегузаранд ва кӯҳӣ ҳастанд, барои таъмини бехатарии ҳаракати ронандагон дар ин шоҳроҳҳо ва таъмини бехатарии ҳангоми рух додани ини он ҳодисаи табиӣ ки эҳтимолияти рух додани он ҳаст, аз ҷониби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар якҷоягӣ бо кормандони вазорати корҳои дохила, вазорати нақлиёт постгоҳҳо ташкил карда шуданд. Аз он ҷумла дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд, Душанбе Лағш ҷумҳурии Қирғизистон ва Душанбе Хорух. Бояд зикр намуд ки дар шабонарӯзи гузашта дар натиҷаи боришоти барф ки қариб дар тамоми ҳудуди кишвар он ба амал омад, ягон ҳодисаи табиӣ хусусияти табиӣ дошта рух надодааст ва тамоми шоҳроҳҳо айни замон кушода ҳастанд ва дар зери назорат ҳастанд. Барои тоза намудани онҳо тамоми техника ва воситаҳо сафар баргардиданд ва худи кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар тамоми манотиқи кишвар барои таъмини бехатарии шаҳрвандон ба ҳолати омодабош гузаштанд. дар ин давра якбора ҳарорати ҳаво 10-15 дараҷа паст гардид ки эҳтимол аст бориши барф ба соҳаи кишоварзии мамлакат махсусан боғдорӣ таъсир расонад. Ба иттилои мутахассисони агентии обу ҳавошиносӣ нимаи дуюми имрӯз эҳтимол аст боришот қатъ гардад. Дар рӯзҳои минбаъда эҳтимоли баланд гардидани ҳарорати ҳаво пешгӯӣ карда мешавад. Табиист ки дар ин рӯзҳо сатҳи оби дарёҳо баланд мегардад ва фаромадани селу омадани яж низ вуҷуд дорад. Кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳанд ки сокинон дар рӯзҳои боришот бо эҳтиёт бошанд ва аз рафтан ба минтақаҳои кӯҳӣ то охири ҳафта худдорӣ намоянд. Он боришоти бороне ки шабонарӯзҳои гузашта ба қайд гирифта шуданд ва аз он ҷумла ин боришоти барфе ки ҳозир шуда истодааст ва дар натиҷаи баландшавии ҳарорати ҳаво албатта эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои табиӣ ба монанди омадани сел, фаромадани тарма, фаромадани яж ва фаромадани сангрезиш хеле зиёд мегардад ва дар ин раванд бояд қайд намуд ки кумита ба бори дигар ба аҳолӣ эҳтиромона муроҷиат карда хоҳиш менамояд ки то охири ҳафта барои ҷамъоварии ҳезум роҳандозии корҳои саҳроӣ ё ки ҷамъоварии он гиёҳҳои шифобахшу гиёҳҳое ки аз он хӯрокҳои миллӣ тайёр мекунанд даст кашанд, чун лағжиши замин махсусан дар доманакӯҳҳо ва кӯҳсорҳо зиёд мешавад. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки дар натиҷаи боришот ва баландшавии ҳарорати ҳаво баландшавии сатҳи оби дарёҳо ба қайд гирифта мешавад, махсусан дар манотиқи кӯҳсор ва доманакӯҳ. Бинобар ин дар ин рӯзҳо мо бори дигар ба аҳолӣ муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки ба кӯдакони худ беназорат набошанд ва махсусан ба падару модароне ки дар ҳудуди деҳаҳо ва доманакӯҳҳо зиндагӣ мекунанд, аз онҳо хоҳиш дорем ки барои чарондани чорво ҳам фарзандони худро нафиристанд ва ҳам худашон ҳам раҳсипор нагарданд, чун ин рӯзҳо хавфу хатари хеле зиёд дорад. ҳамчунин аз ронандагону мусофироне ки ба шаҳру ноҳияҳои кӯҳӣ сафар мекунанд даъват ба амал оварда мешавад ки ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд. Нуриддини Қурбон, аҳли дини Карим, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи Ахбор.